таҷлили рӯзи умумии ҷаҳонии тандурустӣ ки ҳамасола маҳз ба санаи 7 апрел рост меояд, чун дигар мамолики ҷаҳонӣ дар ҷумҳурияи Тоҷикистон низ дар сатҳи баланд ҷараён гирифт. Маврид ба тазаккур аст ки бобати таҷлил аз ин санаи барои сиҳатии omma муҳим, тибқи дастуроти роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурияи Тоҷикистон як қатор иқдомоти идонаро дар саросари кишвар ҷорӣ намуд. имрӯзҳо дар аксар муассисаҳои тиббии мамлакат машварату муоинаи беморон ба таври ройгон ба роҳ монда шудааст. бахшида ба рӯзи умумии ҷаҳонии тандурустӣ дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе низ машварату муоинаи беморон дар як қатор муассисаҳои тандурустӣ, аз ҷумла дар муассисаи давлатии маркази тиббии шаҳрии рақами 1 ба номи Ахмедов Карим ва дигар муассисаҳо ба таври ройгон ба роҳ монда шуда. инчунин дар 16 муассисаи таълимӣ маъракаи иммунизатсия бар зидди бемории коронавируси нави COVID-19 дар ҷумҳурияи Тоҷикистон барои кормандони соҳаи маориф ва илми пойтахти мамлакат ба роҳ монда шуд. бо ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва бо дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, бо дастгириҳои вазорати тандурустии ҷумҳурияи Тоҷикистон, имрӯз дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ваксинатсия рафта истодааст ки ин ҳама боиси ғамхориҳои худи ҷаноби олӣ мебошад. имрӯз ваксинатсия аз тарафи маркази саломатии рақами 13 омада тамоми омӯзгорони моро ваксинатсия гузаронда истодаанд. ин ҷолиби қайд аст ки ваксинатсия ройгон аст ва ин мо хеле хурсанд аз он ҳастем ки бо дастгирии ҷаноби олӣ ки онҳо нисбат ба халқи худ ғамхору меҳрубон мебошанд, моро дастгирӣ карда истодаанд. ташаккури худро, миннатдории худро ба он кас мерасонем. дар ин баробар ҳамзамон дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абу Али ибни Сино форум бахшида ба рӯзи умумии ҷаҳонии саломатӣ баргузор гардид ва дар доираи кори чорабинӣ баъд аз нисфирӯзӣ аз ҷониби волонтёрони донишгоҳ оид ба пешгирии бемории коронавирус ва муҳимияти ваксина зидди бемории COVID-19 тақсимоти варақаҳои иттилоотиву машваратӣ миёни аҳолӣ дар 4 ноҳияи пойтахти кишвар шаҳри Душанбе сурат гирифт. соли 2020 ки барои ҷомеаи ҷаҳонӣ бо зуҳури бемории сироятии коронавируси COVID-19 давраи мушкил ва буҳронӣ буд, дар рӯзи умумии ҷаҳонии тандурустӣ дар саросари олам ҷомеаҳое ки ба ваксинаи зидди коронавирус дастрасӣ пайдо намуданд, маъракаи иммунизатсия бар зидди COVID-19 ҷараён гирифт. агарчи бо талошҳои пайвастаи роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон дар муддати начандон тӯлонӣ бемории болозикр пурра дар саросари мамлакат маҳву нобуд шуд, аммо боз ҳам аз ваксинатсия гузаронидани аҳолӣ иқдоми наҷиб дар самти пешгирии вуруди навбатии коронавирус ба кишвар аст.